Салому дуруди бепоён ба ҳар яки шумоён, дӯстон, бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. Ҳами видеои ҳами хонара, навори ҳами хонара партов задем, бисёриёта нависонед дар комментария ва дар WhatsApp, гуфтем ки видеои праша партом, багетора зарҳал задае, зарҳали загишам нишон те дар навор гуфтаи зарҳал мезанем, не ки наворда нест зарҳалои загит. Бародарои набои задагимон таша лак задем, пола лак задем, тайёр кем нав хадам дуромам, пайпои хадам биромадед. Ина бародаро набои задем, абоё тайёрай, ҳама 100%-и пара абои 3D задем, ба хотири стенаи пасафкаи пара дига задем. Ина зарҳалои задагӣ дар багито, зарҳалои тилоӣ задем. Ина бародаро ҳамаи багитора галоша ба зарҳал ба шуд ки майда зарҳал задем, ганда ба зеби бад омад, баъд мадам маъқул шид. Багет чанд паҳн боша, он қадар галоша зарҳал бизанӣ ба зеб меояд. Ҳар багета ба стили худаш зарҳал мезанӣ. Хай галагени уҷарам часпондем, як дона галагено проблема кабуд, ушам часпондем. Зарҳалош чётко омадагиай. Хонара ганда ба зеб гирифтагиай. Ин хона худо хоҳад хонаи шаҳр мешавад. Ба ҳамин хотир қолин парда ҳичша оли назадем. Ина карнизоро овардем. Карнизоро хай мечаспонем, худо тинҷӣ рафта. Баъдан дальше люстр мондагиай. Люстр оли выбор конкретно кардаги нестай. Ҳами люстрша қати ӯ хонаи пара якҷоя иншолло ки люстрша биёрам мезанем, бо люстр часпонишам навор мекунем, пешкаши шумо мегардонам. Ина багитои задагӣ мо бародаро. Багитора зарҳал задагӣ ҳама тайёрай. Касоне дар маъқулаям хеле ремонтҳо метавонанд дар WhatsApp бинависонанд, нашуд нарх наво суҳбат мекунем дар WhatsApp. Ва касоне ки меҳмоне дар канали мо ҳатман обуна шавем бародаро, ва дастгирро фаромӯш намекунем, лайкҳоро мемонем, дар ҳала обуна мешавем ва видеоро дар имо WhatsApp поделиться кунем, беҳтарин мешавад. Бо багетҳои поёнам бисёриёт пурсида будем ки чӣ хели 10 сантиметра задаи. Ина багети ҳасте 5 сантиметр, ҳасте 10 сантиметр. Ина плинтусҳои поёнам 5 10 сантиметра, плинтусҳои поён задагимон. Ина хона полный тайёр, под ключ, фақат худо хоҳад люстр мезанем, дальше мебел чизе ки биёран насиб боша собирать мекунем, мемонем. Хона 6 ба 3,5 ай. Ина плинтусҳои гирди дарам задем. Уголокоша ина цвети шоколадный подоби багетҳои поён задем. Ина хона тайёр. Хай даронда лента омадагиай. Оянда ҳамида худо хоҳад натяжной меояд. Ояндада натяжной потолок меояд, байни ҳами натяжной сиёҳ меояд. Хай дӯстон, паноҳи ҳар яки шумо ба худо, дастгирро фаромӯш намекунем, дар канал обуна мешавем, лайкҳоро мемонем. Ин навор ба хотири ҳам мухлисое ки заказ карданд ҳамин хонара именои айнол бо хушум навор ка. Ина бародаро ба хотири шумо гапи шуморо дар замин намондам, ина навор кардам ҳамин хонара. Помонед ина навори праш абои ҳама. Ҳама 100%. Хай худованд нигаҳбонатон боша ҳар яки шуморо ва дастгирро фаромӯш намекунем, лайкҳоро мемонем, дар канал обуна мешавем, дар номерҳои болои экран мондагӣ дар WhatsApp мо менависонем, нашуд нархи наво суҳбат мекунем.